ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони азизу меҳрубон. умедворам ҳар яке шумо хуб ҳастед. имрӯз сешанбе 5 март $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1189 сомонӣ. бародарҷон ва хоҳарҷони меҳрубон, дар ҳамин видео ҳатман лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед. аз шумо чизе намеравад, танҳо як дастгирии шумо пешравии канали мо. худованд аз шумо розӣ бошад. мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 120 сомонӣ баробар аст. хуб, ноумед намешавем. иншоалло ки мо ҳам умед мекунем ки рубл боло шававу муҳоҷиро ва мо низ хурсанд шавем. касое ки мехоҳанд паспортҳои худшона бисанҷанд ку запрет депорт чизе ҳаст нест, ҳамира воқеан фаҳмидан мехоҳанд, ба ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда бо тариқи ватсап нависед. албатта иам ҳамкорои мо ҳай. албатта менеҷери мо бар шумо ҷавоб метавад ва паспортҳои шуморо загранпаспорта тафтиш мекунад ва мефаҳмонад ки чӣ гап шид ё не. яъне ки барои тафтиш кардани паспортҳои худтон аз запрет ва депорт. ва касоне ки дар ҷумҳурии Қазоқистон ҳастед, 1000 тенгаи пули Қазоқистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 23 сомонию 83 дирҳамро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 100 лираи туркӣ баробар ба 37 сомон ва 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомону 12 дирҳамро ташкил мекунад. хотиррасон мекунем, лайк ва обуна доштанро фаромӯш накунед. ва ба касоне ки пули Ӯзбекистон лозим аст важни боша, 50000 сумми Ӯзбекистон бо пули Тоҷикистон 44 сомониро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Хитой ҳастеду кору фаъолият доред, агарчи бар шумо лозим ҳам нест, аммо мо навор кардем, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. худо нигаҳбони шумо. интизори хабарҳои дигар бошед.